Салом дӯстони азиз, навори нави мо имрӯз нарх бозори шаҳри Кунибодон нархҳои сабзи, пиёз, картошкаро мефаҳмем. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дигар навори навбатии мо орд, равған, ҳамхали чизо мешавад, нархи гӯшт ва ҳамин роликро як лаҳза тамошо кунед дӯстон. шумо дар хориҷа зиндагӣ мекунед? агар тӯю марака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад. шумо назм педорусӣ мамин як навор бигирсӣ, як нархошагӯи картошкаи нархаш чанд пунд? 3 килош 20 сомон. Зардаш че? Ама 3 килош 20 сомон. Сабзиҳо чи? Инаш 2 кило, инаш 4 кило. Инаш 4 кило? 4 кило, инаш 2 кило. 20 сомон ба ҳисоби ме ё 10 сомон ба? 10 сомон. Инам нархаш як хел ме? Пиёз че? 3 кило 10 сомон. 3 кило 10 сомон. Ин картошка мен шумо ме? Не. Апа картошка чанд шу? Картошка 3 килош 20 сомон. 3 килош картошка 20 сомон. Дӯстони азиз, бисёри одамо савол метавонанд ки барои чӣ видео кам ҳаст. Якумаш барои он ки интернет дар инҷо сус аст, чақадр ки видеоро бисёртар ба навор гирем, мегабайтош ҳам калон шад, барои ҳамин видео кам аст. Барои оне ки суни дуюмин сабабаш нархҳои ҳама ҷо як хел, барои ҳамин камтар ба навор мегирему тезтар мепартоем. нархҳо ҳамаш дар Кунибодон як хел. салому алейкум, шумо назм педорусӣ. Картошкаи майда чанд пули шу? 3 кило 11. 3 килош 11 сомон картошкаи майда. Чӣ хеле ки дида истодаед то. Барои сабзиҳо чапе? 4 кило, 3 кило, 2 кило. 4 кило, 3 кило, 2 кило. Нема ҳам то интернет ба пеш мо ғалатсидагита не навор ба. Пиёз че? Пиёз 3 Пиёз 3 кило. кило. ҳама ҷои ошон нархошон як хел, барои ҳамин видео кам ба навор гирифта мешавад. дӯстони азиз, шумо он чақадр ки дастгирӣ кардан гиритон, ҳамон қадар пешравӣ аз мо мешавад. барои ҳамин сабаб чақадр ки шумо дастгирӣ кунед, то мо кӯшиш мекунем ки пешравӣ аз мо шавад. дӯстони азиз, хеле мефаҳмем ки лаблабу чанд шу дуко? инҷа буд лаблабу буда? лаблабу 5 сомон. пиёз че? 3 сомон. сабзиҳо че? дава 2 кило сурхаш, инаш 4 кило. картошкаҳо че? 3 кило ва инаш 3 кило. ин картошки сурхатон че? 3 кило картошкаи сурх. Rahmet kalom.